кишоварзӣ яке аз соҳаҳои муҳимтарини иқтисоди миллӣ буда, ҳадафи стратегияи ҳукумати мамлакат таъмини амнияти озуқаворӣ аз рушду нумӯи он вобастагӣ дорад. ҳамин аст ки имрӯзҳо дар ноҳияи кӯшониён кишоварзон аз тамоми захираву имкониятҳо истифода карда ба парвариши зироати гуногун машғуланд. сокинони яке аз ҷамоатҳои калонтарини ноҳия, ҷамоати деҳоти Заргар, аслан ба пахтакорӣ шуғл варзида дар ин самт таҷрибаи бою ғанӣ ҳосил карданд. муовини сарвазири мамлакат ва вазири кишоварзӣ инчунин дигар мутахассисон аз нашъунамои пахта дар кооперативи истеҳсолии ҳосилот дидан карда ба кори деҳқонон баҳои қаноатбахш доданд. иттилоъ дода шуд ки дар ҳудуди ҷамоати Заргар зиёда аз 3,5 гектар ба кишти пахта равона карда шудааст. ҳангоми суҳбат бо деҳқонон маълум гардид ки ҳавои гарми аввали моҳи июл ба нашъунамои пахта бетаъсир намонда, дар гулу шона ва кӯракбастани ниҳолон монеагӣ эҷод кардааст. дар ин баробар шира низ дар баъзе қитъаҳо дида мешавад ки деҳқонон аз тамоми имкониятҳои дар дастдоштаашон истифода карда ҳам бар зидди ҳашароти гуногун ва ҳам бар зидди шира аз заҳрхимикатҳо истифода менамоянд. дар ин самт меҳмонон маслиҳат доданд ки имрӯзҳо айни долу зарби кор аст. агар мо ин лаҳзаҳоро самаранок истифода набарем, бар зидди ҳашарот мубориза сари вақт бо обу ғизо таъмин нанамоем, ҳосили баландро аз даст додан мумкин аст. аз ин лиҳоз дастур доданд ки аз дорӯҳои минералӣ истифода карда чеканкаи ниҳолонро сари вақт ба иҷро расонанд. кишоварзони қавиродаи хоҷагӣ дар майдони 270 гектар кишти пахта гузаронида, пахтаи нави хатлон 14 ва майяро киш карданд. нияту мақсад доранд ки ин мавсим ҳосилнокиро ба 35-40 центнерӣ расонанд. дар ҷамоати деҳоти Заргар дар кишти такрории зироатҳо низ диққати хуб дода, дар кишти аввал дар ин қитъаҳо гандум корида, сипас дар ҷои он шолиро ба роҳ монда ният доранд ки ҳосилнокии шолиро баланд бардоранд. меҳмононро нашъунамои ин зироати озуқаворӣ ба ваҷд овард, зеро деҳқонон ҳар чӣ тавонистаанд аз омилҳои асосии шоликорӣ истифода карда нашъунамои онро хуб ба роҳ мондаанд. иттилоъ дода шуд ки шолӣ яке аз зироати озуқавории маъмултарин буда, аз рӯи ҷамъоварии ҳосили умумӣ дар ҷаҳон пас аз гандум ҷои дуюмро ишғол менамояд. дар мамлакати мо шолӣ бо усули ғарқи об кардан парвариш карда мешавад. меҳмонон ба деҳқонон маслиҳат доданд ки низоми обмонӣ бо дар назардошти талаботи нави шолӣ ҳатман риоя карда шавад. дар давраи панҷазанӣ баландии қабати оби палҳоро то 5-6 сантиметр паст карда бо ғизо таъмин намоянд. дар давраи найчабандӣ баландии қабати об то 25 сантиметр баланд бардошта шуда, то пурра пухтани дони шолӣ нигоҳ дошта мешавад. маълум гардид ки шоликорон навъҳои олии шолии маҳаллӣ ва ӯзбекистонро киш карданд ки аз онҳо ҳамасола ҳосили фаровони шолиро ба даст меоранд. сипас меҳмонон аз рафти нашъунамои пахтар дар ҷамоати шаҳраки бохтариён хоҷагии Файзалӣ Саидов дидан ба амал оварданд. кишт бо усули маъмули парвариши пахта гузаронида шуда нашъунамои ниҳолон аз дигар минтақаҳо каме фарқ дорад. муовини сарвазир ва мутахассисони соҳа аз рафти парвариши пахта дидан карда ба кори кишоварзон баҳои баланд доданд. иттилоъ дода шуд ки дар рафти парвариш омилҳои фаровонҳосилӣ истифода гардида, қувваи кории дастӣ низ ҳангоми нес кардани алафҳо, ҳангоми чобук истифода карда мешаванд. дар вохӯрӣ бо кишоварзон маслиҳат дода шуд ки масоҳати заминҳои пахтаро дар оянда зиёд карда ба ин васила ҳосили онро баланд бардоранд. онҳо метавонанд таҷрибаи ҳосилкардаи худро ба дигар кишоварзон дар соҳаи пахтакорӣ омӯзонанд. омилҳои асосии баланд бардоштани ҳосилнокиро ривоҷу равнақ дода, корхонаҳои саноатиро бо маҳсулоти хом таъмин намоянд ва ин раванд дар амалӣ гардидани ҳадафи дигари ҳукумати Тоҷикистон, саноатикунонӣ бо сурати мамлакат мусоидат хоҳад кард. муовини сарвазири мамлакат ҳакӣ дошт ки вобаста ба таҳаввулоти иқтисодӣ дар ҷаҳон ба амал омада, аз ҷумлаи афзоиши аҳолӣ, тағйирёбии иқлим, хушксолии паиҳан ва камобӣ, талабот ба об ва маҳсулоти кишоварзӣ то рафт зиёд гардида истодааст. вобаста ба ин болоравии мунтазами нархи маҳсулоти ғизоӣ моро водор менамояд ки ба беҳсозии ҳолати соҳаи кишоварзӣ, афзоиш додани истеҳсоли маҳсулоти он, рушди маҷмӯаи агросаноатӣ ва бо ҳаминро таъмин намудани амнияти озуқавории кишвар таваҷҷӯҳи аввалиндараҷа зоҳир намоем. ҳасанзода Гулизор, Эмомалӣ Шариф, Намозали Эргаш, Ахбор, ноҳияи Кӯшониён.